салом алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар яки шуморо ба хайри шудӣ мегӯям дӯстони азиз. ва инак наворро сар мекунем. дар навори имрӯзаи мо дӯстон фигурни паталог бо гипсакардон мисли ҳамеша. дӯстони азиз, ин хонара ваъдинои кардем 4 угла роҳ намондем, адметка мондем. Баъдан ҳаминҷа паталоги фигурни меояд дӯстон. баъдан ва кругша ришта мекашем. ва круг ями 4 девола полни ришта мекашем. направляющиҳои гирдванара расчётша мегирем. шуби направляющи заданда ва пеши направляющи задан дӯстон аввал подвес мезанем. Подвесои мо 40 сантиметрияи байнош, профило 40 сантиметрӣ меояд. ва бисёри бародаро савол доданд ки ака 50-мони чо мекунад? Ҳичи намекунад. мақсад 50-ам 10 сантиметр разница мекунад. бародаро вақте профил ба қувваттар боша, агар 50 сантиметр монеш ҳичи намекунад. дар ана баъд дӯстон агар 2 уровни 3 уровни паталока фуроварди 40 сантиметр бимонад. 40 хубтарак ва ба қувваттарак меояд дӯстон. 50 сантиметр агар ба сем биёяд ё ки 2 уровни биёяд 50 сантиметр дар профилои ба қувват бимонеш ҳичи намекунад. яке хубтараш агар зудтон бираса шароит боша 40 сантиметрӣ бимонед. дил пири тари стрипи мустаҳкам меояд. ва ин мо подвесоро задем тамом кунем. навбати профил сахткунӣ дар гузаштем дӯстон. ва бисёри бародаро савол метавонанд ки ака направляющи вакурка нозада короче чира мезанед? профили подвеса меора мезанед? бародаро ма направляющира нозада аввал 4 угла адметка мемонам, ваъдиное мекунам меброрам. каждый ами чвок ҳар як равда адметка мемонам. аму шуби направляющи ки уровни таҳ меояд ура невад дигим уровни ки не подвесора мо мезанем, хати профил туғри мекунем. и уровни дар ришта мекашем. таи профилора ба ришта мезанам. ришта мекашем, баъд профилора мезанам. шуби роҳ набиёяд. агар ришта накаши уровниша наброри профило бозӣ кунад. инҷа ришта дорем. ина метавонад риштамо камтарак дӯстон. вақти ришта накашидиву профила зади уровни кардан наметавонӣ. баъд профило пастобуланд боша ини гипс занида гипса намеқапад. агар биқапам гипс валнадор меояд, каҷала меояд, не ки гипса намеқапад. гипсо шикоф мешавад, самарез сарш метавад. самарез дар профил мемонаву гипсо шикоф мешавад. ба ҳамин хотир аввал уровни мекунем, мо расчётмона мегирем. баъдан профилора сахт мекунем. баъд аз профил сахт кунан плашаткаи байна гипс мезанӣ, пир мекунӣ дӯстон. баъд аз гипс уровни гирдванара меброрӣ, направляющи мезанӣ, туғри мекунӣ. баъд зависаи фигураҳо мекунад дӯстон. ҳар фигура ҳар уровни дорад, расчётам мегирӣ. ва касоне ки устои чун медонанд ки чӣ хел мезанӣ ва ҳамаи устоо ба фикри ман аввал байна мезанам, погиза байна плашаткара тамом мекунам. баъдан нахе шашакҳои гирдвана агар фигура ба фигура дорад дӯстон, не ки мо як профил задем. аввал профил мо мезанем уровни 6 сантиметр фуро. хай ҳар фигура ҳар хелай расчётша мегирӣ. уровнира мебарои чанд сантиметре бити агар мақсад профил мезанӣ ё ки направляющи мезанӣ, дуруни направляющиода профил мезанӣ я уровни пасттар агар бифурӣ бо пасттаракш мефурорӣ. не ки мо 6 сантиметр ба ҳо хотире мефурорем ки гирдванаи ами фигураи мода лента меояд. ба ҳамин хотир уровни 6 сантиметра мегирем. шуби ҳам расход зиёд намешавад, ҳам як профила бараки намехе ба ними ростиш мезанӣ. баъд айтанаи профил 5 сантиметр меброрӣ. бо як направляющи дига мезанӣ. направляющи чорак задӣ, дуруни ҳам направляющида ба лента мепартофӣ дӯстон. дар навори гузашта ман тарзи лента направляющи задана, лентаи светомузика партофтана ҳамаша нишон додагиам. метавонед бидоред тамошо кунед дар навори гузашта. дар ҳамин канал бидоред навори пешинара метавонед тамошо кунед. ба хутона ягон чи ёд бигиред дӯстон. ва баъдан инҷа давра меояд. мо ҳозир ина плашаткаи ҳам даврамона сентри ҳамин паталока ёфтем. даврара хат кашидастем. дар сентри ҳамин паталок як самарез зем. направляющира сарша шикоф кунем. баъдан қалама мондем намхел тов додем ай риштада. направляющи хубе ки фан намекунам. роҳна хат мекашӣ мераед дӯстон. шумо ҳам метавонед сентри паталока биёбем. баъдан намхел ранги моворӣ хат бикашем дӯстон. расчётам мегирӣ, ҳаму шикоф мекунӣ. дар ҳаму адметкаи мондагӣ ҳам хело озод қаламам медозӣ, хатш мекашӣ. дилхоҳ размери хидқатӣ кадом размере ки маъқул боша. агар ина плашаткаи байна задем, погиза тамом кардем.
гипси байна тамом кунем. Озинаи гирди фигурара гипс задесим. Ина 50 сантиметра. Инҷа профили задагӣ. Инҷа галаген мия. И углу дига фигура меояд. Ина профило симои кашидагӣ барои галаген. ҳозир гирдванаш ҳарфи эсиш мондагиай фигура занида. Профилои задагӣ тайёрай. Фақат бояд гипсиш сахт кунем. Инҷа давра меояд. Давра меояд. Давраи ду уровни қатӣ меояд. Якум уровнишо кашидагим, дуюм уровнишо не. خیلی نبود دوام شروع کامرا میکنم. انشاءالله با پیشکششون میگردونم. و دستگیر رو فراموش نکنید دوستان، چون که دستگیر شما پیشروی ما آقای. اینجا دینا گیپس بریده ایستیم. نه رازمی گرفته بریده ایستیم. اینا گیپس یک 20 پامی 60 سانتیمتر دوره را میگیریم. اینا 60 سانتیمتر کموندیم در اینجا саморез زدیم. اینا саморез направляющий را سر شکافت گیر. اینا саморез در شاسی زدگی направляющий مون را سر شکاف کردگی. اینا قلمه نم خیلی میمونی. بعد خطش میکشی. کم تا دورتر بیا. نو ترسیدن هم خیلی خطش میکشی بعدا саморез اینا سنتری باید направляющий گرفته اسمش هم میبریم مالیار میکنم چقدر میبریمش تموم دیگه. خلاص هم خیلی میتونی направляющий را بزنیم دیگه فان نمیخوری افراد نمیبریش. سازه سیاه اونجا اینا مچکو دورای کلونی گلاونیشا بریده. 4 تا گلاگن میوه اینا تقسیم کرده گلاگنوش 4 دونه دورای کلونا بریده. این دورای مایده شد و باینده نخیل دوره میوه بالانتر نکیش میوه نخیل باینده با دوره میوه. خیلی دوره تیوره باز جوی دوره تیور میکنیم و بعدا با سخشو میکنیم. و دوستان اینا دوره را بریدیم. بعد دوره را بریدن در تنه پتالوگ بالو دا سختش کردیم. دورهمون دیگه اورونی اومدگی کم تا دوره را پسترک دادیم. با بعدی باید اورونی دیگه میوید باید دوره دیگه باینش نمیوید دوستان. دوره مایده تر میوید ایده. وقتی دوره مایده را زدیم با بعد او دوره با کش دیامو گلاگن 4 گلاگن ما گفتیم 4 گلاگن و 6 تا گلاگنش میمونیم. با اون خاطره که دوره هم بازه بیاید هم همو گل میبروریم برای گلاگنو را هم و 6 تا توغری میگیره هم بازه میوید هم دوب نیه دوره کلون هم 6 گلاگن بازه بترک میوید. شما میتونید خیلی 6 گلاگن بمونید و پیش دوره مایده را زدن و کروک شد چورک زدیم. بعد از چورک اینا دوستان اوگالوک زدیم که هم گیپسوی چورکوی زی مایده که کنکریت نه با قپا با همین خاطر اوگالوک زدیم نه اوگالوک پلاستماسی саморез خاطی. اینا уже потолок تمام شد. فقط دوره باینش مونده. گردوانه چاپش کنیم باینش یاد فیگورا چمیه تمام. اینجا گالاگینو سیلی پتالوگ و گالوکوی پلاستماسیش هم زرگه برای فوگن زدن. خلاص گابینا تیاره پاوگیزه.
ва бисёри бародарон мегӯянд уголок мезанед се перхати бизанедш, се перхати хубай дар комментария. Бародаро вақти даврада ё ки нимдаврада се перхати уголока намезанед, ба он хотире ки сепер ҳам майдаи тирош сеперҳои калон боша, агар меқапаш. Сеперҳои майдаи Тоҷикистон намеқапад, ба ҳамин хотир мо ба сепер нев самарез хати мезанем давраро ки штоби напара, баъдан шурӯъ конкретна биқапа. Ба ҳамин хотир самарез хубтар дӯстон. ва инаи 4 угл нимдавра меояд дӯстон. расчетҳои инаиҷа рулетка қати адметка мондесем 60 сантиметри адметка мондесем ду тарафа аи адметка ба ӯ адметкара баъинда ина дӯстон угла меёвӣ направляеши дар як самарез мезанӣ, сари направляеширо шикоф мекунӣ, чӣ хеле ки дар давракашӣ ишон дода будам, ҳамин хеле шикоф мекунӣ, размери ҳамун адметкаи монда ҳамунҷо таврӣ мекунӣ ҳамун шикофи кардагӣ направляеширо, баъдан ҳам хеле меқапӣ, аккуратна хатш мекашӣ. мешавад ришта қати ҳам таврӣ кунӣ бикашӣ, баъд ришта қати одамое ки нав задесанд наметавонанд ба ришта хат кашида, 3 бор мезананд, баъд ёд мегиранд. Ба одамои навичок дам метавонед ба направляеши бизанед, фан намехӯрем, баъд направляеширо задан ҳам хеле профила зигзаг мебурӣ дӯстон, дар гирду ванаи ҳамун хат аккуратна самарез задан меравад, баъд расчет мегирем пеша гипси калона задан ҳамин уголоки зигзаг буридӣ, уголок нев профиле ки нимдаврада зигзаг буридӣ, ҳамин дар профили тагӣ биёяд сирб биқапаш. на нимдавра меояд, наинҷа мо расчет гирифтем ду тарафа бояд навхе нимдавраи майда ки дига бо мебировардем, дидем байни паталон майдае баъд мемонад, таврӣ намегирад, ба ҳамин хотир ӯро мебирем, нимдавраи озод меояд. ва лавлави ҳамин нимдаврае ки кашидагием бо лавлави ҳаминда направляеши меояд дӯстон, ба он хотире ки направляеши ина зигзаг буридагиам метавад. направляеширо ба он хотире мезанем ки дуруни направляешида вакруги ҳамин потолок лентаи свети музикадор меояд. Ба ҳамин хотир направляеши мезанем, танаи буда бо чорак меояд дӯстон. ва баъд гирдванаро ина задем, тамом кардем дӯстон. Полин уголокҳои пластмассӣ ҳамаи чӣ хати ҳозир ина давраи байни потолоки мо дӯстон гилдор меояд. ина мо направляеши задем, уровни наиқай таврӣ гирифтем, направляеши зем 6 галаген сини тари берин подлитсоч сини берин меояд. Ба ҳамин хотир ина гипс задесем ду тарафи направляеширо қади таи ҳамун ҷои галаген гипс задесем, ҳамин хел ина як донаша задем, ҳамаш ҳамин галагено ҳамин хел меояд дӯстон. метавонем профил қати уровни битен, метавонем направляеши қати кадом уровне ки хитонда маъқулай, дилхоҳ уровни қати ин ҳам хел метавонем уровни битен, направляеширо бизанем, баъдан гипсиш сахт кунем. ина потолоки мо гирдвана покиза тамоме, фақат давраш мондагиай. давраш ҳамина бародаро задем, будкем, сетка зем, фуген задем, самарезора ҳамаро ба шпаклёвкара тайёра ина дӯстон. уголок задагӣ иҷа ҷои галаген як дона ва ин нимдавро дам галаген ва круг галаген дора. хай бародаро амиҷа 31 дона профил расход шидагиай, 12 дона направляши рафтагиай дӯстон ва 7 дона гипсакардон рафтагиай, 2 пачка самарези сиёҳи падгипс, 1 пачка самарези семичка расход шидагиай дӯстон ва ним коробка самарези паддеревни барои падвесзанира рафтагиай дӯстон. 62 дона падвеси дига дар ҳамин потолок расход шидагиай ва 25 метр сими алиментӣ барои галагена лентара 25 метр расход шидагиай дар ҳамин потолок. тоқа галагенода баъд лентаода 7 метри дига обши 32 метр сим дар ҳамин потолоки мо рафтагиай дӯстон ва 2 қопча шпаклёвка рафтагиай ва 2 дона клей певаи қазоқии калон рафтагиай. дар ҳамин шпаклёвка мо добавид кардем, задем ва баъдан як сатил эмулсияи 10 килоа 10 литра 10 килогада дӯстон расход шидагиай, як клей певаи дига ва 2 дона колери бежви свет, 1 дона колери оранжевый свет, штоби золотистский свет бута. ба ҳамин хотир 2 дона бежви, 1 дона свети оранжи, дар дуни бежви тиёмни дохтем, золотистский свет дод. мо свети тиллои колер кофтем, рост гап наёфтем, ба ҳамин хотир худмо светша падбор кардем ва дар навори пешина ҳасте. ҳозир баъд аз шпаклёвка пешкаши шумо мегардонем ӯ наворам дӯстон. ва касоне ки меҳмоне дар канали мо ҳатман дар омада обуна шаванд дӯстон ва дастгириро фаромӯш накунед. агар имкониятш бошад дар имо ватсап подлитсаш кунед ё ки дар
рафиқотон ҳамин видеои моро равон кунем, беҳтарин мешавад дӯстон. ва ин ҳози мегзарем ба қисми шпаклёвкакунӣ паталок. ва дӯстони азиз, 2 дона сеткаи малярни барои стикора рафтагиай ва 10 кило фуген расходшидагиай. дар ин паталоки мо обши 2 қопча самарез, 2 қопча шпаклёвка, 2 коробка самарези падгипс, 1 коробка самарези семичка, ним коробка самарези паддеревни барои падвесора расходшидаи, 12 та направляющи, 32 дона қариб 32 дона профил, 7 дона гипс дӯстон расходшидагиай. баъд 32 метр сими алиментии дига. ва дӯстон дар инҷа 3 та 5 та 10 та 12 дона галагени дига расходшидагиай. 12 та гирди паталок да, 6 та байнда дӯстон, 12 ва 6 18 дона галаген обши дар ҳамин паталоки мо расходшидагиай дӯстон. ва баъдан инҷа лента меояд. ол лентара назадем, барои лентара ки хона ремонтшид погиза тамом кардем, баъдан лентаву галагеноша бо мезанем дӯстон. ва лентаву галаген дӯстон обши 20 метр ҳаминҷа рафтагиай, 18 метр рафтагиай, не ки 20 метр гирифтему, ба он хотире ки байни давра да 2.5 метри дига дар давра меравад. инамида байни давра гирд ванаи давраам лентаи светомускадор меяд. ба ҳамин хотир 20 метр обши расходшидагиай дар ин паталок, 20 метр лента расходшидагиай. ва дӯстон ина мо гузаштем ба қисми рангкунӣ. ва круги паталока ранг, байни паталока ранги сафед зем ва круги даврара, ҳамин ҷои галагенора қатъи гирдаки давра ранги свети тиллоиш мезанем дӯстон. ва 2 слои свети тиллоӣ мезанем байни ҳами байнои ки сафед мондагиай, вора имрӯзия сафед кардагием, вора намерасем, ҳамин хел меса дӯстон. фақат свети тиллоӣ ҳамин гирд ванаи фигура бировардагием. дар давра ҳам вора свети тиллоӣ мезанем ва круги ҳамин паталок ҳам ҳамин свет меояд дӯстон. инҷа дар ҳоли стенаи пастсафка задагием ва круги паталок, қатъи стенаи пастсафка ҳамашон як свет меояд. ина бародаро ҳози эмулсия задагием байни паталокаву гирд ванаи паталок эмулсия задагӣ нестай. ва байни даврара эмулсия задем, чтобы як слой қоқ шавад, то гирд ванара мезанем ки дим слоишам тайёр мешавад. ба ҳамин хотир аввал байни даврара зем. ва касоне дар ҳамин хел ремонт маъқулай дӯстон, метавонанд дар ҳамин номерҳои болои экран мондагӣ занг бизананд. нашоти нарх наво бо чахчах мекунем. ва касоне ки мехоҳанд ҳамин хел ремонт кунанд ва айбудаш намебироянд, метавонанд занг бизананд дар ҳамин номерҳо, бо советам метем. ва бисёри бародаро занг мезананд, мегӯянд та ака ҷавоб наметӣ ё ки номерҳота болои видео дар барои реклама мемонӣ. бародаро барои реклама не, бисёртарак ма зайнитам. агар ин рӯзоя 100 ка занг мезанам, агар ҳамаеро ҷавоб битам, ба корбори худам намерасам, корбори худам буд намекунам дӯстон. ба вақти ёфтагӣ номерҳои ҳар кадоми шуморо ҷавоб метам. агар имкониятш боша Москва занг бизанед, дар WhatsApp имо бинависонед дӯстон, бо дар WhatsApp имо тезтарак ответона мегирем. ба ҳамин хотир бахшиш ай ҳамат ки ай ҳамат не ҳамун номери кадомира наметавонам бардошта, пеша ки бахшиш мепурсем ки зайнита мақсад кор даем дӯстон. ва дӯстони азиз, ина навори мо буд. метавонед фикрҳои худтонро дар комментария бинависонед. ина танаи стенаи пастсафка, қайби паталок, ҳардушон ва круг як свет омадагиай. ва ина корубори мо, фикри ақидаи худтонро дар комментария бинависонед дӯстон. ва агар имкониятш боша, видеои моро дар имо ва WhatsAppтон подлиса кунед, беҳтарин мешавад. ва паноҳи ҳаматон ба худо бародаро. то видеои ояндаи Сафархон ТВ-ра. худованд нигаҳбонатон бошад дӯстони азиз.